салом, ман Ганҷинаи Ганҷ шуморо бо мухтасари рӯйдодҳои душанбеи 17 август ошно мекунам. Сафари серӯзаи Николай Бардюжа дабири кулли Созмони Паймони амнияти дастаҷамъӣ рӯзи 17 август дар Душанбе оғоз шуд. Ӯ дар ҷараёни ин сафар масъалаи омодагӣ ба нишасти шӯрои дабирони кишварҳои узви созмонро баррасӣ мекунад, ки қарор аст моҳи сентябр дар пойтахти Тоҷикистон баргузор шавад. Иҷрои қарорҳои ҷаласаи шӯрои вазирони дифои кишварҳои узви Созмони Паймони амнияти дастаҷамъӣ, ки моҳи май дар Душанбе сурат гирифт, аз мавзӯъҳои дигари суҳбатҳои Николай Бардюжа аст. Генерали рус дар ҷараёни мулоқотҳояш бо роҳбарони Тоҷикистон ҳамчунин масъалаҳои таҳкими марзи кишвар бо Афғонистонро баррасӣ мекунад. Ба Созмони Паймони амнияти дастаҷамъӣ Тоҷикистону Русия, Арманистону Қирғизистон, Қазоқистон ва Ҷумҳурии Беларус шомиланд ва айни замон роҳбарии даврии онро Тоҷикистон бар уҳда дорад. Раҳбарони Ҳизби коммунисти Тоҷикистон мегӯянд умедворанд, ки ба сарнавишти Ҳизби коммунисти Қазоқистон дучор намешаванд, ки фаъолияти онро муваққатан боз доштанд. Исмоил Талбаков, муовини раиси Ҳизби коммунист, ба Радиои Озодӣ гуфт: ҳизби мо дар Тоҷикистон дар чорчӯби қонуни асосӣ ва қонун фаъолият мекунад ва кӯшиш хоҳад кард, ки ба қонуншиканӣ роҳ надиҳад. ҳафтаи пеш додгоҳи Қазоқистон гуфт, ки фаъолияти Ҳизби коммунистро барои бар дурӯғ нишон додани теъдоди аъзо муваққатан боз доштанд. Аммо коммунистҳои қазоқ мегӯянд, ки тасмими додгоҳ сиёсӣ аст. мутахассисони тоҷик ва хориҷӣ дар як нишасте дар шаҳри Душанбе аз афзоиши фарбеҳӣ дар миёни занон дар Тоҷикистон изҳори нигаронӣ карданд. Дар ин ҳамоиш, ки рӯзи 17 август дар пойтахт сурат гирифт, намояндагони Созмони ҷаҳонии беҳдошт, Вазорати тандурустӣ ва табибону мутахассисони дигар созмонҳо ҳузур доштанд. Дар ин нишаст роҳҳои коҳиши бисёрвазнӣ ва истеъмоли ғизои солим дар Тоҷикистон баррасӣ шуд. Агар мо аз меъёр зиёд ё кам истеъмол намоем ғизоро, ин сабаби паҳншавии ҳар гуна бемориҳо мегардад, хусусан бемориҳои ғайри сироятӣ, бемориҳои вобаста ба ғизо, масалан ҷоғари эндемикӣ, камхунӣ, пасрафтани нишондодҳои қаду вазн, паҳншавии бемориҳои дилу рагҳои хунгард, паҳншавии бемории диабети қанди намуди 2, намудҳои алоҳидаи саратон, саратони ғадуди синаи занон ва ғайра мешавад. Бар асоси омори расмӣ то соли 2012 дар Тоҷикистон бештар аз 41% занон ё вазни изофӣ доштанд ва ё фарбеҳ буданд. Табибон мегӯянд вазни зиёд ва фарбеҳӣ сабаби бемориҳои гуногун, бахусус бемориҳои қалб ва бемории қанд мешавад ва истеъмоли меваву сабзавот ва ҳаракату варзиш метавонад пеши роҳи бисёрвазниро бигирад. Даҳҳо нафар аз ошпазҳои хатлон дар маркази вилоят шаҳри Қурғонтепа ҷамъ омаданд ва ҳунари худро дар омода кардани оши палав дар Тоҷикистон нишон доданд. Дар ҷашнвораи оши палав, ки рӯзи 15 август сурат гирифт, 112 деги палав гузоштанд ва сокинони шаҳру меҳмононро зиёфат доданд. мақомоти вилояти Хатлон ба хабарнигори Радиои Озодӣ гуфтанд, ки ҷашнвораи оши палав дар чорчӯби иқдоми ҳукумати кишвар барои ворид кардани ин таом ба феҳристи мероси ғайримоддии ЮНЕСКО баргузор шуд. Тоҷикистон мехоҳад палавро як таоми маҳбуб дар тамоми Осиёи марказӣ ба ҳайси мероси миллии фарҳангӣ ба феҳристи бунёди маорифи илм ва фарҳанг ворид кунад. Қарор аст ҷашнвораҳои оши палав дар 68 шаҳру навоҳии Тоҷикистон баргузор шавад. 15 август дар бозиҳои даври 12 мусобиқаи Лигаи олии футболи Тоҷикистон Равшани Кулоб дар майдони худ ССК Помири Душанберо бо ҳисоби 1-0 шикаст дод ва ба ҷои сеюм баромад. Истиқлоли Душанбе, қаҳрамони феълии Тоҷикистон, дар варзишгоҳи Металлурги шаҳри Турсунзода бо Регар Тадаз рақобат кард. Ин бозӣ бо ҳисоби мусовии
0-0 خاتمه یافت. بازی دیگری مرکزی دور نوبتی که در ورزشگاه خیر شهر وحدت میان دسته های خیر و خوجند خوجند صورت گرفت با حساب مساوی 1-1 به پایان رسید. در جدول مسابقه استقلال با 34 امتیاز در جای اول می باشد. خوجند با 27 امتیاز در جای دوم است. روشن با 23 امتیاز به جای سوم برآمد. و اخبار از این هم بیشتر در سامانه رادیو آزادی و در صفحه های ما در فیسبوک، توییتر، یوتیوب و زمینه مخصوص رادیو آزادی برای تلفن های همراه.